ассалому алайкум ҳамватанони азиз. дар барномаи меҳробро оиди меҳрангез нозан ва фарзандони носолими ӯ ки миёнаи роҳ монда аз шавҳараш гӯш кардам. чунин шавҳари беномусаш ӯро бовар кунед чӣ ҳарфое ки ба ӯ намезадааст. чунин мардон садқаи номи падар шаванд. аввалаш ин ки худованди бузург як санҷиши илоҳиро ба инсонҳо мефиристад. дуюмаш ин ки дар давоми ҳомиладорӣ чизҳои лозимаро ба монанди хӯрданӣ ва доруворӣ пеш аз ҳама асабҳои занашро эҳтиёт мекард. мумкин бачаи носалим таваллуд намекард. аз ҳама асосаш барои инсон асаб. бо кори хона, бо нигоҳбини кӯдак, бо кори берун аз хона, агар зиндагият хуб бошад, қариб ягон зан худро бадбахт ҳисоб намекунад. на ин ки ба монанди чунин шавҳарони курнамак ки яке аз онҳо шавҳари меҳрангез ки ту кӯдакони носолим кардӣ, ман бо ту зиндагӣ намекунам. чунин мардон айни замон хеле зиёд шуданд. вале занон баръакс аз фарзанди худ рӯ намегардонанд. марг ба чунин падаре ки фарзанди носолими худро мепартояд. ман муроҷиате доштам ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндагони мардумӣ пешниҳод оиди ояндаи нек ба ҷавондухтарони тоҷик. агар ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қонун ё омилеро қабул мекарданд ки пеш аз хонадоршавии навҷавонон дар байни онҳо як ҳисоби муайяне шартнома банданд ки агар мабодо як меҳрия ки агар мабодо дар оянда зану шавҳар аз ҳам ҷудо шаванд ва гуноҳ аз тарафи зан шавад, бояд ки зан ин ҳисоби муайянро ба мард пардохт кунад. агар ки чунин мардон ба монанди шавҳари меҳрангез ки фарзандони носолими худро мепартояд ва занашро бо фиребу найранг миёни роҳ мекунад, ин ҳисоб ба номи ба занаш гузарад. ин он маъноро дорад ки пас аз чунин номардон, ин ки пас аз чунин занҳои ки аз зиндагӣ худашонро дур мекашанд, ин ҳисоб хеле як кӯмаке ба ояндаи неки фарзандон мебошад ки аз рӯи ҳамин ҳисоб ақаллан ба худ ягон мағозачае ё ягон кореро ба худ ягон бизнесро ба худ мекушояд ва дар оянда аз ҳамон бизнеси худ зиндагиашро пеш мебарад. ва шояд ки баъд аз ин шартномаҳо ҷавонони мо ҷудо нашаванд. ва ин албатта сахт аст, вале ҷудошавӣ аз зан, ҷудо шудан аз фарзандони носолим камтар мешавад ва ҷавондухтарону писарон оиларо айни ҳол бозича ҳисоб намекунанд, ки айни ҳол барои онҳо оила ин ҳамчун як бозича ҳисоб шуда истодааст. ба ин ҳисоб агар то вақти никоҳ мард надошта бошад ҳам вале шартномаи қонунӣ бандад, агар ман аз занам бо гуноҳи худ ҷудо шавам ва ин ҳисобро ба ӯ мегузаронам. агар ки зан гунаҳгор бошад, ба ҳисоби мард ин ҳисоб мегузарад. ба фикрам камака қадру қиммати оила ва хонавода каме ҳам бошад, боло бардошта мешавад. агар хоҳед ки чунин пешниҳод дастгирӣ кунед, марҳамат дар комментария нависед. агар маъқул набошад, ягон ҷавоби худро дар комментария нависед ва ман ба шумо низ ҷавоб медиҳам. боқии ҳама дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.